дар шаҳри Конибодом ҷиҳати пешгирӣ аз ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон махлумотҳои дар тарбияи ноболиғон манфиатдор рейд гузаронида оварагардии 34 нафар хонанда аз ҳисоби дарсӣ ва шабгардии 26 нафар наврасро муайян намуданд. Чорабинии мазкур ба номи шартӣ оворагард баргузор гашт. бо мақсади пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар байни ноболиғону ҷавонон ва назорати меъёрҳои манъкунандаву маҳдудкунандаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, кормандони шӯъбачаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом бо иштироки мақомотҳои давлатӣ дар тарбияи наврасон манфиатдор, масъулини ҳифзи ҳуқуқи кӯдак ва шӯъбаи маорифи шаҳр чорабинии тарбияву пешгирикунанда гузарониданд. Чорабинии мазкур дар доираи амалиёти оворагард аз 15 то 25 январ тибқи талаботи нақшаи шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ташкил карда шуд. Чорабиниҳои маърифативу пешгирикунанда дар ҳудуди маъмурии шаҳри Конибодом ҳам шабона ва ҳам рӯзона ташкил ва корбарии милитсия ба пешгирӣ аз оварагардӣ ва дигар шуғлҳои ба камолоти маънавии наврасон халал дошта нигаронида шуд. тавре масъулин иттилоъ медиҳанд дар рафти рейдҳо оварагардии 34 нафар хонанда аз ҳисоби дарсӣ ва 26 нафар бо ҷурми шабгардӣ муайян шуданд. Масалан, ин гурӯҳи наврасон дар соати 23 шаб беназорату роҳбаладии мураббӣ ё шахсони калонсол футболбозӣ доштанд. ҳамчунин марказҳои бозии компютерӣ ва дигар нуқтаҳои ташрифи ноболиғон эҳтимол дошта санҷида шудааст.